ва скрити камера мемонад дар хона ки кубиним меравад духтара мегира хонаи худаш мебарад ва вақте ки меояд камераро тамошо мекунад дар ҳайрат меяд. Ба занҷир бастагӣ буд. Метавонад ки падару модар кӯдакҳои худша дӯсто ҳамада салому алайкум. Бале, падару модар барои фарзанд асобина дар хурдсолии кӯдак хеле шахсҳои муҳиманд барое ки ай ҳама ҷиҳат ай ҳама тарафа чӣ гуна ӯ ба воя мераса и вобастаи ай ки ай падару модари ҳамон. Ане ки падару модаре ки ҳозир дар ин видео мебинем вобшим ҳозир шумо худтон бинин баъд фикртона бигин. Хуш омадем ба канали SM Шарипов ва бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Барои Америка рафтан виза дар корай ва ҳамин визаро дар куҷо мекунӣ, чӣ хелӣ мекунӣ, чӣ документ дар корай. Номерое ки дар видео дидистен метавонанд ки ёрдам бутанд ва документҳои шуморо барои гирифтани виза таҳқиқ кунанд бутандтон. Ва ягон гап дар бораи фанду фреб намерав. То документҳои шуморо барои гирифтани виза тайёр накунанд, дар дасти шумо натам, ҳаққи хизматшонро намегиранд. Бародаро, як канал ба шумо тавсия метавонам, Студия Мебел. Бародаро, ин танҳо канал нест, барои чӣ ки айни замон автори ҳамин канал дар ғарибиян бо сохтан савдо кардани мебел саро кор доранд ва ҳамин кори худшона дар Тоҷикистон омада дар ватани худмон бо давом доданиянд. Чӣ гуна сохта мешавад, чӣ хел месозанд мебела дар каналшон снимат мекунанд, мепартоянд. Бародаро, бидроен обуна шин, дастгирӣ кунен. Як бародари тоҷики мо ҳам пеш рафт, ин ҳам пешравии ҳамаи мо ҳисоб мешавад. Ва ин канал ҳам полезна, мақсад шумо метавонед ки айҷа ёд бигирен тарзи сохтани мебела, барое ки ай сар то охира нишон медиҳад ки чӣ хел сохта мешавад. Ва дӯсто, ссилкае ки дар комментарияи видео закрепит кардагиай метавонед бигзарен ва дар любой ҷанговар бозингарои дӯстдоштаихтон агар боварӣ дошта бошем ба ғолиб шиданаш метавонед ки сумкор кунед ва дар пеш бо бои ҳабибай фаромӯш намекунед. Асир гирифтан бародарон, шумо чӣ гуна тасаввур карда метавонед ки асир метавонад ки падару модар кӯдакҳои худша асир кунанд дар хонаи худаш. Як оила 13 фарзандои худша дар Калифорния асир мекунанд, яъне ки маҳкамшон мекунанд. Вақте ки як духтарчаи 13-солашон мегиреза ва ба служба спасенӣ занг мезанад, хабар медиҳад. Вақте ки политсия хабар меёбад ва мешканандаро ба хона медуранд, чизе ки ӯ мебинанд ӯро ба ҳайрат меорад, яъне ки дар дуруни хона ҳама ҷазир ҳолати буд ки дар охили ҳолат одам наметавонад зиндагӣ кунад, одами нормалӣ, ва вид набуд ба организми ба бадани ҳамон кӯдако ки соз намехӯранд, яъне ки ҳама лоғар буд. Ва оз бародаро, мумкин шумо бигӯед ки хайчи кӯдакоша 13 та будай просто дар хона маҳкам мекардай ки ягонташ гум нашава. Хай мумкин аст 13 та чихеле дар хона пури кӯдакай пар бега ӯра ҳисоб мекунӣ ки гум нашаванд. Хай не охи просто маҳкам не ки гум нашаванд. баъзе оҳоро вақте ки милисҳо ҳуй мекунанд дара медуранд, баъзе оҳо ба занҷир бастагӣ буд. Ва ай ҳама кӯдаки майдаакишон 2 сола буд, калонишон 29 сола. Яъне ки чӣ гуна оилае ки постоянно таваллуд мекунанд, бо ин гуна рафтор мекунанд нисбати фарзандони худшон. То ест ки дар сари ӯ чӣ гуна фикрай, мақсади ӯ чиае, ҳадафи ӯ чиае кӯдак ба дунё овардан, дар ҳолате ки ихе рафтор мекунанд. Я не знаю. Боз бародаро, мумкин бисёри шумо фикр кунед ки наход падару модар ин гуна сангдил шавад. Не ки не бародаро, ҳозир шумо видеоро то охир тамошо кунед, ин фикртона баъд бигӯед, ябора ҷамъ кунед, барое ки мумкин шумо дар охир ихеле нагӯед, тамоман дига чӣ бигӯед. Як истифодабарандаи социални сет дар аэропорт ҳолатиро мебинад ки ӯро хеле ҳам ба ҳайрат меорад, ҳам ғазабнок мекунад ва ӯ ин кора сурат мегирад, дар интернет мепартояд. Ма бародаро, ҳозир кӯдака болоша маҳкам мекунам, барое ки мумкинае ки аз ҳисоби ҳамин чиз, яъне ки жестокое обращение с детьми мешавад. YouTube ҳозир безе байда правилаҳош мумкинае ки аз ҳамин сабаб бигиранд видеои маро ягон кор кунанд. Ма болои ҳамонро маҳкам мекунам, не ки дар ҳамон ҷое ки ма маҳкам кардагем, дар ҳамон ҷо кӯдакай. Кӯдак яъне ки ширхир ки ӯро бояд дар даст бигирем. Модараш дар телефон бозӣ кардистай, а кӯдак боша дар замин мондагӣ. Вақте ки ин сурат дар интернет пайдо шуд, хеле ғавғои баланд барпо кард ва ин занак ҷавоб гардон дар ин кори худаш ки ӯ мега ки ман ресма бисёр интизор шудам ва монда шид дастон просто. Ва ман иро гирифтам дар замин мондам. На ба хотири бозӣ дар телефон мега, просто дастон монда шуда буд. Ва одамо ба ду гурӯҳ тақсим шуданд. Баъзеош мегуфтанд фарқ надора ӯ чӣ гунае ки намебуд, ту бояд кӯдака дар замин намемондӣ, ва баъзеош дастгирӣ карданд занака ки занак профай дастош бефара шид, хай ягон ҷои бадиш нестай кӯдака дар замин монда. А шумо бародаро дар комментария бинависед ки фикр кори кардагӣ занак дуруст буд ё ин ки на. Ва дар ҳамин болои сурат одаме ки суратро публиковат кард суханҳои Алберт Эйнштейна мондагиа. Вақте ки технология муоширати зиндара иваз мекунад, мо бошем поколени беақлоро ба даст меорем. Ай ҳолат бародаро, а як
оилаи ҷавон ай Корея тамоми ҷаҳонро ба ҳайрат овард ва ҳозир шумо ҳам мумкин ки ҳайрон шуд барое ки ин гуна рафтор намедонам чӣ хел одам метавонад ки ҳамин гуна рафтор кунад. Падару модари духтарчаи 3 моҳа ҳами хел бозида часпидан ки фаромӯш кардан ки нигоҳубин кунанд ва духтарчаи 3 моҳара сер кунанд. Шумо бигӯед хай гудакча диш намонда, бисёр гириста ё ки ҷазир карда, тозаш накарда. Вале бардор ҳамаи корҳо шидагиае. Не ки бо болоида гудакча вафот мекунад. Яъне ки гудак ай гишнагира мембра ё ай сари бозӣ намехезанд. ва ай ҳама да интереснаш медонем бардоро чи ай. Ҳами бозие ки ҳамё бозӣ карда истабдан дар ҳамин вақте ки гудаки худшон дар сакароти ҷон буд ё дар ҳамон бозӣ виртуални гудака нигоҳубин карда истабдан. Яъне гудаки дар ҳамон бозие. Бозишон ҳамон хеле буд ки гудака нигоҳубин карда истабдан. Гудаки худшон дар иҷа ҷон карда истад, ӯ дар оҷа гудаки виртуалниро нигоҳубин карда истад. Вале бардор дар ҳамиҷа дар ҳақиқатан ҳам Алберт Эйнштейн рафт баромад. Вақте ки технология муоширати зиндара иваз мекунад, мо поколени далберро қабул мекунем. Ва бардора ин суханҳо албатта ки дар ҳама дахл надорад. Определённи гурӯҳи одамода ки мисли ин намехели одамон. Бардора шумо дар комментария бинависен ки дар ҳолати шумо ҳамахел дагудакитон ё ин ки шумо ҳамахел ҳолата диден ё ин ки дар хонаи шумо ҳамахел кор рафтор ҳастае, шидагие то кадом андоза шумо дар комментария бинависен. Яъне чӣ воқеа рух мета, яъне ки чӣ гуна муҷозот мекунад падару модар кӯдакира ки ширинира ё ин ки ягон чиро ай хона бе иҷозати падару модар бигира бихӯрад. Лишна ма гудак агар намехели ҷазир кунад то ҳамаи чиро бушака ман гудака ягон чи намегӯм. Бояд барои кор гудака чӣ кор кунӣ? Муҷозот кунӣ? Чӣ кор кунӣ? Шумо дар комментария бинависен ки чӣ кор одамо мекунанд, чӣ кора шумо диден, а дар ин видео ҳозир чӣ мешавад иша мебинед. Як падару модар барои ҳамин кор, яъне ки бепурсиш ширинира мехӯрад, падару модараш духтарчаи майдаака ба ҷангал сар мекунанд. Так Джеймс ва Кристал Диггерс инаме хел рафтор мекунанд нисбати кӯдаки худшон. Рӯзе ки борон сахт мешавад, момаи ҳамин духтарча дарак меёбад ки ҳамин хел рафтор кард яъне нисбати духтарча. Меравад духтара мегира хонаи худаш мебарад ва ба политсия хабар мекунад. Ва бардоро ба хотире ки ин ягона рафтори бад нисбати кӯдаки худшон набуд дар ин оила, гудака айдасти ё мегиранд. ҳамин хел истиёраро шунавида заноне ки ғамхори фарзандои худшонай на танҳо няняву холаву аммаву ягон кас дига, балки наметавонанд ки падари раднои худи гудакда гудака бовар кунанд. Не ки як занак маҷбур мешавад ки гудакша падарашда, яъне ки шавҳарашда бовар кунад ва биравад. Ҳатто падари худшам ки буд дилиш пур набуд ва скрити камера мемонад дар хона ки кубинем чӣ гуна рафтор мекунад падараш. Мисол фикр мекард ки хай гудак дар як ҷо мумкин гирья карда бишне ай паи худаш боша ё ки гудака барои гирьяш бизана ё ки ягон кор дига. Не ки вақте ки меоя камераро тамошо мекунад дар ҳайрат меяд ки рафторе ки падараш кардагия нисбати кӯдак ҳамун модараш намекарди хел рафтор. Яъне ки ҳамун қадар вақте ки модараш набуд дар ягон сония ин мардак ай танаи гудак дур набуд. То бозӣ мекард, то сериш мекард, то ихе мекард, то уч мекард, ховуш мекард, дига кор, яъне ки тамоман ай назараш дур набуд. Ана ҳамин гуна бояд рафтори падару модар нисбати фарзанд бошад. Бародар дар ҳамин ҷо видео ба поён мерасад ва мегзарем ба салому пайғомҳои шумо. бародарони азиз, ба шумо дорои гиҳӯиро тавсия медиҳам мепедуме паста барои бақувват кардани мардонагӣ барои шахсоне ки кӯдакдор намешанд фоиз спермаро зинда кардан, ҳамчунин барои шахсоне ки дар вақти ҳамхоба шудан беҳаракат мебошанд ва ҳамчунин барои варзишгарон тавсия дода мешавад. яке аз доруҳои гиёҳии дигар инфренг мебошад барои мардҳое ки занҳои худро розӣ намекунанд дар вақти ҳамхоба шудан тез корашонро тамом мекунанд. шумо метавонед ҳамхоба шуданатонро то 45 дақиқа дароз бикунед. Самиюван барои вазн гирифтан ва шахсоне ки ба варзиш машғуланд бениҳоят пешниҳоди хуб мебошад. хелба барои хунукзадагӣ, санги гурда, простатит, пешобдон, ҳамчунин ҳадиси пайғомбар аст ки ба саддард даво мебошад. бародарони азиз, агар шумо хоҳед ки аз ин доруҳои гиёҳӣ дастрас кунед, бо рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед занг занед. Луки мен як рӯз афандира меган чӣ бояд наски сафеда як таи дигари сиёҳ. Афанди мега блин намедонам, дар хонаам як пари дига дорам, вайромам хеле. 5 тиҷикӣ. Салом алайкум ба ҳама. Ва алайкум салом. Афанди дар як ғор меғалта, ҳамин хакуши мекуна, баромада наметуна. Баъд мега кам таи дига зур мезанам, агар натонам мерам хона.
шоини Шердил ҳар рӯз мурчасини Адел давида рафтисае ки Малах мебинаш мега ҳа брат инҷия мурча мега не инҷи нест Малах мега чува чӣ гап шид мурча мега фил ҳомила шида ба мега и хай чӣ ба мега да калай мазада истиянша куя бурам чӣ гапай Саадуллоев салом Муҳаммад алайкум салом қабул кунака латифаора қабул абиё дуои студенто худоҷон моро аз устоди баднавс ай устоди шикамдам нигаҳдор бош ки дигар дар хона на гов мондай на гӯспанд на мурғ на чурғ хидкарди асри 21 хай афандиву понятнаву неки яъне ки студентое ки ба чунин устодо эҳтиёҷ доранд яъне ки устодое ки ба ҳамин хел студенто сару кор доранд ӯ студентҳо аз ҷиҳати саводи худшон танқисӣ доранд яъне ки наоборот шикр кунем ки ҳамхели устодо ҳастай вагарна хориҷ мешидем Revix Studios беҳтарин канал афандира меган $1 чамидон биёвӣ чоруш мекунӣ баъд мега 100 сомон мефурӯшумш тоҷикбача ассалому алайкум алайкум салом карочи афанди як рӯз дар рах рафтесай як мард дар пишти калашия шапалоқ мезана афанди мегарда мега ин шӯхӣ буд ё ки барақа аст ин мард мега барақа аст афанди мега хайрият барақа аст будагани шӯхиро намебардоштум бародаро як хоҳиш барои ки ҳамин шӯхиҳои шумо интересни шавад шӯхиву афандиҳое ки дигар санъаткоро рӯи навор овардагиянд мисол мугамбо араб шоу дигарош ҳамин хел чизоро нанависем барое ки дар тамошобин неинтерес намешавад мисол ин амира мегирем амира чӣ санъаткоре ки чӣ ҳаҷвнигоре ки дар ҳамин тоҷикистон ҳастай ҳамира рӯи навор овардагиянд бо ҳам хеле чанд таи дига ҳастай бисёри бародаро меган чӣ ба ҳамара нахонди ай нами хотир бояд видео ҳам интересни шавад бояд ҳамин части латифаҳо ҳам интересни бояд бошад салом алайкум алайкум салом афанди якҷо туй мерава патинкаҳоша медизданд баъд афанди мега ки биёрем патинкаҳома хай ҳеҷ ка намеёрам ҳама пай кору бори худшон баъд мега биёрем ки ранги падарро мекунам баъд ҳама хай метарса мега падар чӣ кор мекарда бошад патинкаҳоша меёранд метанаш баъд меган афанди мега агар патинкаҳота намеовардем гуфти ранги падарро мекунӣ чӣ кор мекардӣ баъд афанди мега хойлуҷ мерафтум хона Умар Асроров афанди мошин мехара бачаш мега ота куяк ай кунем баъд мега бачам ина деда мемонӣ душанбе мерай баъд мияд душанбе хона раки мешавад ҳамин қамекова кер надора оташа занг мезана мега кер надора куло бурам чӣ кор кунам оташ мега бачам ҳамун деда бизан ба дангарара биё исниша буксир мекунем BS Алик TG афанди мошин намешина мега тарафи куло баешка акай шофёр баъд ҳайш мекунам мерасам кулобда афанди мега ҳамиҷо да гаштан биги ма пага миём бу душанбе мерем баъд сумта яксара метунам Меҳроҷ тиҷӣ як кар як кур кинотеатр тамошо мераванд кино сар мешавад кар мега ин кино овоз надорад ку баъд кур мега беоли ҳамин кино сар шавад ҳаёти гуногун афанди дар қишлоқ зиндагӣ мекунад душанбе рафта гашта меояд баъд ҳамқишлоқиҳо мепурсандаш мега душанбе чӣ хелай баъд мега умна шахов бара ай тоҷикистон да душанбе хушрӯбдае Шаҳбоз Орипов салом акай Муҳаммад алайкум салом ҳамин саломи мара ба бачаҳои чайхун расона кард ва бачаҳои ғариба саломатӣ ва кушоиши кор ва одамои бекоранд ва одамои коркайсоданд худо зарплаташонро бутан омин Реал Мадрид бош акай Муҳаммад обуд боши браҷон видеот просто беҳтаринае салом ба ҳамаи подписчикот Беҳрӯз М салом ба Кебе брат маълумотҳои исломӣ ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату ва алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракату бародаро ҳамин канал дорем дунёи ман салом акай Муҳаммад алайкум салом баъд саломи ман айноми ҷобиров шодибек ба тағам даврновосибирск орзуев абдулло бирасон ва орзу дорам ки зуд депорт шава ба ватан баргарда ака ин саломта бухона ку намедонам чӣ мегуфта бошад ки ба ватан баргаштаншам нияти хуб не ки депорт шиданшам бо на он қадар хуб яъне ба хубӣ намегарда ба ватан браҷон ғарибача ошиқ салом ака алайкум салом первый коммент я гап нест биро боши муҳаммадҷон бобоҷонов салом акай Муҳаммад алайкум салом бои ҳабиб хати конур кайдай ҳабиб хати конур ҳози бой надорад бои ҳабиб 7 сентябр хати дастин парие дар Абу-Даби мегзарад хати мау хати конур ози маълум нест Саидов Тиҷи салом акай Муҳаммад ва барои ҳамаи подписчикои канали SM Шарипов алайкум салом ва ба бачаҳои Қурғонтепа ба қишлоқи Виён Умед Одинашо аз номи ма Ҳаким саломи мара нарасонди ба бачаҳои Восеъ саломи мара бирасон бугӯ Кайфулло Мастулло салом алайкум акай Муҳаммад алайкум салом бародаро любое мавзӯе ки шумо да маъқул мешава ин вобаста ай хиди шумо мекунад ки
далчи ҳами гуна видео мешава ё ин ки не, яъне ки мо просмотрро нигоҳ мекунем, яъне ки агар видео дар шумо маъқул шид ки ҷойде ки ҳастем бигирем потақсимш кунед, поделитсаш кунед, просмотр гирифт, далчи мешава. ҳатто ҳами контенти канала шумо худтон метавонед интихоб кунед ки чӣ гуна контент шава. ин ай худи шумо вобаста мекунад. дӯсто фикротна дар комментария бинависен, видеоро ба дӯстотон тақсим кунед ки ҷойде ки ҳастен. با واسطه لایک دیزلایک دما نشون میدین که ویدیو در شما پسند اومد یا اینکه نه. با ویدیوی نو انتظار شوید. خیر تا ویدیوهای آینده.